салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Юристиҷей. барномаи нав оғоз мекунем. Як кам тарак саволое ки дар комментария пешкаш карда буданд ҷавобшон медиҳем. баъдан мегзарем ба қисми барномаи дигар хабарои нав. Наврӯз Собиров нависад: салом алейкум акай Сормон, хундаи саляр сол 2011 чанд сомон растамошка дiem савол мотоцикл мегум барам растамошка дора ё ки не пешаки 1000 амати калон соли 2011 боша вай вобастаи ҳамия ки ту мошина ки ҷо мебиёри. Агар ай тарафҳои Европа мошина биёри 43% ба ҳамун нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб мекунанд, нархи растамошкаш мебирояд. Агар ки ба тарафҳои Россия биёри ай дигар ҷо биёри, ай Украина ё ки Россия 38% ба нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам 38% ҳисоб мекунанд. Дар бораи мотоцикл биёри растамошка дора ё ки не, албатта ки ишам растамошка дора. Эшонқулов нависад: салом алейкум акай Сорбон, савол дар тӯю маросимҳо фотоаппарат ва камера кор мефарманд, беҳуҷҷати қонун чӣ мегӯянд? Беҳуҷҷат як вақти коркунои лицензия биқапанд ҷаримат мекунанд. Барои ҳами ҷои лицензия мера як ҳуҷҷат мекунӣ, ҳуҷҷатшо қадар қимат нест, 850 сомон. Ва озодона суратам мегирӣ, баъд ба наворам мегирӣ. Самир нависад: салом алейкум ака, агар двойной гражданин шида бошӣ, дар паспорти русӣ назар паспорти тоҷикӣ камтар имзота дигар хел бимонӣ, ҳеҷ гап надорад? Намедонам ака маиша. Бисёр телефона нависад: касое ки дизлайк мондиянд аму қиматфурӯшоанд. Собир нависад: салом, ман хостам блогер шавам ва канал кушоям. Ба ин дар Тоҷикистон налог ҳаст ё ки иҷозатнома гирифтан лозим? Дар бораи ҳамин гап занед илтимос. Агар ай назари қонун бигирӣ, ҳар як чизеро ки ту фоида ба даст меёрӣ, бояд ба ӯ андоз спорӣ, яъне ки налог биспорӣ. Барои наворгирӣ кардану дигар чизҳо аз рӯи қонун лицензия торӣ мекунӣ, яксолаи. Леки ҳеҷ чиз дар хидмон ӯ қадар ба назар намегиранд, яъне ки блогерову дигар чизҳое ки дар ютуб баромад мекунанд, яъне ки шахсан ман худам ранги ма инами одамое ки видео мекунанд мепартоянд, қонунӣ бигирӣ бояд лицензия дошта бошанд, не ки ба назар ки намегиранд ҳамин чизҳоро. Ягон блогери ягон дигар ҳами видео ки дар ютуб мепартоянд надоранд лицензия. Абдулло нависад: бародар, шумо бисёр комментариёро намехонед, ба чӣ восита қатъид гап занем, як-ду савол дорем. Бисёр комментариё дар мавриди аблаву дар бораи зинову дигар чизоанд. ин саволо такроран бисёр омадагианд, ба ҳамин хотир намехонемшон. Халқи ғариб нависад: салом бародар Сормон, нархи мошин растамошкаи чандай 38 гуфтиай, киҷо нархи харидагӣ мефаҳмам. Вай нархномаи Тоҷикистон хичай, вай фарқ надорад ки ту мисол ай Россия чанд сомон вай харидорӣ кардагӣ, не ки Тоҷикистон вақте ки мошин ворид шид, ҳар як мошин мутобиқи худаш барои худаш нархнома дорад. Ай рӯи ҳаваи нархнома ҳамун фоизи гуфтагии мара ҳисоб мекунанд, нархи растамошкаш мебудад. ҳақиқат нависай: а бача биромадӣ ай торикӣ, хуш омадӣ ба рӯшанӣ, ҳазор раҳмати калон. Кулоб 03 нависай: ака як ҳаромхӯр сум қарз гирифтай, 8 моҳ шид гирехтасай, даракш нест, биқапем бизанем мумкина ака илтимос? Ҷавоб тай 4 моҳ пеш зангиш задам, ҳақорат кард, чӣ корш кунем, мо биқапем бизанемш, ҷавобгӯ мешаем назди қонун? Албатта ки ҷавобгӯ мешавед. ай моддаи 112 то 116 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хеле шахсиятҳо омадагиай, мисол латуфук кардан, азобу шиканҷа додан ё ки дигар чизҳо. Ай моддаи 112 то моддаи 116 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва дар мавриде ки тура қарз додагӣ, дар ҳолати қарз додан ту бояд ба ӯ забонхат медодӣ. ҳамин забонхат дар ту кор меояд дар вақти тура агар ба суд битӣ, дар ҳолате ки суми тура возврат наметавад, ту через ҳамун забонхат метавонӣ муроҷиат бикунӣ ба суд ва корборта ҳал кунӣ. ҳоҷӣ Зоиров нависад: салом бародар Сорбон, Фаридун ном дорум. Бародар, дар барномаат як бор номи мара ва саломи мана ба ҳама расон ва ҳамавақтра гӯш мекунам. Саломи инами бародар Фаридун ба ҳамаи халқе ки ҳамин видеоро тамошо кардастанд.
ҳазор раҳмат барои тамошо кардани видео. Ва боз чанд кас дига дар бораи аблава савол дод, яъне ки аблава кай тамом мешавад. Аблава ахири моҳ тамом мешавад, 27 майда ба анҷом мерасад ва боз сар мешавад тирамоҳида. Инак бародаро барномаро ба анҷом мерасонем ва боз ягон саволи дигар бошад дар комментария пешниҳод кунед, дар канали ма юристи ҷай подписатсия кунед.